ассалому алайкум дӯстон, бо шумо дар алоқа шабакаи беҳтарин яъне накаут тиҷӣ мебошад ва мо имрӯз дар бораи Нурулло Алиев барои чӣ Москва омад, дастин пеш аз баромади худ чӣ кор мекунад ва дигар хабарҳо маълумот омода кардем ва пешкаши шумо мегардонем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шута лайк аз зер карда чой кабута дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Хабарҳои ҷолиб дар пешанд. Рафтем. оғоз мекунем мо аз сару садоҳои ташкилоти ҷаҳонии UFC. аллакай ба турнири навбатии UFC 269 рӯзҳои ба шумор мондааст ва карди асосии ин турнир муҳорибаҳои тасаввурнокарданиро ба мухлисони ММА мебахшад. Дар карди асосии ин турнир Муноз бар зидди Круз, Франс бар зидди Коди Гарбранд, Пайва бар зидди Шон Омели, Аманда Нунес бар зидди Пена ва ниҳоятан чемпиони вазни сабук Чарлз Оливейра бар зидди Дастин Бриллиант Парье мубориза мебаранд. хотиррасон мекунем ки омодагии ҷанговарон хуб рафта истодааст. дар саҳифаи расмии ММА ҷанг ки гуфта мешавад ки Дастин Парье пулҳои дар UFC 269 коркардаи худро ба фонди хайриявии Good Fight Foundation бо сарпарастии Account Harvest Food Bank ба 300 000 оилаҳои ниёзманд дар штати Луизиана хӯроки нисфирӯзӣ хайр мекунанд. албатта ин кори осон нест, чунки на ҳар як ҷанговари UFC ба ин кор самгузор мешавад. хотиррасон мекунам ки Дастин Парье дар толори варзишии American Top Team машқу тамрин мекунад. ҳамчунин дар ин толор дигар ҷанговарон ба мисоли Жалгаз Жумагулов, Аманда Нунес ва дигар ҷанговарони UFC машқу тамрин мекунанд. ҳамчунин дирӯз дар саҳифаи расмии Жалгаз Жумагулов мо шоҳиди ана ҳамин расм гаштем. бешубҳа хотиррасон мекунам ки Жалгаз Жумагулов ҷанги худро як ҳафта пеш аз ҷанги Дастин Парье дар турнири UFC Vegas 44 ки шаби 5 декабр дар Лас Вегас баргузор мешавад, бар зидди Манел Кайпе пешкаши тамошобинон мекунад. бармегардем ба Дастин Парье. Дастин дар муҳорибаи охири худ Конор Макгрегорро шикаст додааст ва ӯ дар мусоҳибаи худ дар бораи Чарлз Оливейра гуфт ки ҳолати росто, яъне ба қавли русӣ стойкаи Чарлз Оливейраро дар ҳолати нодида ба назар намегирад, аммо мехоҳад ӯро санҷиш кунад дар турнири UFC 269. албатта тамошои ин ҷангро ман ба ҳар як обуначии шабакаи накаут тиҷӣ тавсия медиҳам ва умедворам ки ин ҷанговарон як ҷанги хуберо пешкаши мову шумо мекунанд. қаҳрамони вазни сабуктар Петр Ян дар саҳифаи расмии твиттери худ ана ҳамин расмро нашр кард. Петр Ян бар зидди TJ Диллашоу. шояд ки муҳорибаи навбатии ӯ бар зидди Алҷамеи Стерлинг неву бар зидди TJ Диллашоу баргузор гардад. ин хабар ҳоло ба таври расмӣ дар ягон ҷо паҳн нашудааст, аммо ин муҳориба имконпазир аст, чунки Алҷамеи Стерлинг боз метавонад дар рӯзҳои охир аз муҳориба бо сабабҳои гуногун даст кашад. хотиррасон мекунам ки Петр Ян дар муҳорибаи охири худ Кори Сандхагенро шикаст дода соҳиби камарбанди муваққатии вазни сабуктари UFC гардидааст ва ӯ ин расмро беҳуда нашр намекунад. мунтазири ҷавоби ташкилоти UFC ё ин ки TJ Диллашоу мешавем. дӯстон, агар муҳориба байни Петр Ян ва TJ Диллашоу баргузор гардад, ба фикри шумо ки ғалабаро ба даст меорад? ҷавоби худро ҳатман дар комментария нависед. мегузарем ба хабари асосӣ. ҷанговари машҳури тоҷик Нурулло Алиев аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Москва омад. дар ин бора ӯ дар саҳифаи расмии инстаграми худ 2 рӯз пеш ана ҳамин расмро гузошта буд. баъд аз ин дар таги ҳамин акс журналисти рус Игор Лазорин чунин нависонд: барои гирифтани виза. дар ҷавоб Нурулло Алиев гуфт ки аллакай виза дорад. ҳамчунин хотиррасон мекунем ки Нурулло Алиев айни ҳол дар шаҳри Москва қарор дорад ва дирӯз дар чойхонаи ҷиргатол ҳамроҳи дӯстону бародарони худ сари як пиёла чой ҷамъ омада буданд. ای جان ز دل من خبر کم مکن از لطف ای جان ز دل من خبر کم مکن از لطف. Нурулло Алиев шояд рӯзҳои наздик ба самти Амрико парвоз кунад ва ба назди Лойқ Раҷабов равад. агар Нурулло Алиев Амрико равад, пас бо ташкилоти Dana White Content and Series шартнома баста баромад кунад. бо мурури вақт мо соҳиби ин хабар мегардем. агар Нурулло Алиевро дар ташкилоти Dana White Content and Series дидан хоҳӣ, пас дар комментария Нурулло Алиев UFC нависон. ма бошам ҳамашам мехонам ва беҳтаринош да лайк мемонам. ҳозир боша се комментария видеои пешинаро пешкаши шумо мегардонам.
дӯстон, агар то ҳол ба шабакаи мо обуна нашуда бошед, пас дарҳол обуна шавед, чунки ҳама рӯза хабарҳои ҷолибу тозатаринро аз ҷаҳони ММА Нокаут ТГ пешкаши шумо мекунад. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва бо мо бошед. То видеоролики навбатӣ, хайр.